федератсияҳои варзишии тоҷикистон ҷиҳати амалӣ намудани рисолати худ имрӯзҳо барномаҳои мушаххасро рӯи даст гирифта барои ҷалби насли наврас ба варзишу тарбияи ҷисмонӣ талош меварзанд. бунёди инфраструктураи варзишӣ ва фароҳам овардани шароит дар ин самт ба кори намояндагони федератсияҳои варзишии мамлакат сабукии зиёд ба миён оварда онҳо пайваста мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуравиву шаҳриро баргузор мекунанд. федератсияи каяки ҷумҳурии тоҷикистон бо барномарезиҳои ҷадид корро ҷонок намуда бо роҳандозии мусобиқаву чемпионатҳо варзишгарони муваффақро ба воя мерасонанд. чемпионати шаҳри душанбе оид ба каяк дар толори варзишии крокс баргузор шуда бештар аз 200 варзишгаро аз клубу толорҳои варзишии ҳудуди пойтахт ба ҳам овард. бино ба иттилои масъулин, баъд аз оне ки як муддат мусобиқаҳо дар ин ришта ба таври ангушшумор баргузор мешуданд, ҳамакнун дубора бо роҳандозии чорабиниҳо иқдом пеш гирифта шуд ва аз ин ба баъд пайваста силсила мусобиқаву чемпионатҳо доир карда мешавад. Мы ищем таланты, мы хотим, чтобы наши тренера находили новые таланты. Между тренерами будут проходить всегда конкуренция будет. Когда хорошая конкуренция, у нас поднимется наш вид спорта К1. Мы хотим его развить на международном уровне для такой степени, чтобы всегда знали, что таджикские спортсмены всегда первые будут на высшем уровне выступать. каяк варзиши муборизавӣ буда дар он усулҳо аз кикбоксинг, муайтай, карате ва бокс истифода мешавад ва барои насли наврас манфиати бештар дорад. ин риштаи варзиш соли 1993 дар ҷопон таъсис ёфтааст ва мақсади асосияш тарбияи ҷавонон ва қавӣ гардониндани ин қишри ҷомеа мебошад. дар тоҷикистон ҳаводорону роғибони варзиши каяк хеле зиёд буда солҳои қаблӣ пайваста дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ширкат меварзиданд. дар чемпионати шаҳри душанбе низ наврасону ҷавонони шавқманд бо омодагии ҷиддӣ ширкат намуда ҳунару малакаи касбии худро нишон доданд. ما نورسان خیلی خرسند هستیم که با ما خیلی مسابقه زور رو تشکیل کردن. ما میخواهیم که در اینجا تجربه خود را بالا برداریم. بعد در این خیلی مسابقه ها همه با تیاری خوب آمدن. من سال 2023 چمپیون جهان شده بودم و من میخواهم که باز خیلی بالاتر بروم. برای که ما فقط نتیجه بالا بیاریم باید ما کوشش کنیم بسیارتر. воқеан мусобиқаҳои дохилӣ ҳадафҳои бузург доранд.
ки муҳимтаринаш рақобатпазирӣ миёни мураббиён ба ҳисоб меравад. зеро дар муваффақияту сатҳи касби ҳар варзишгар нақши мураббӣ хеле бузург буда, онҳо мехоҳанд шогирдонашон натиҷаҳои назаррасро ба даст биёрад. чун худи наврасон иброз доштанд, ҳар иштирокашон дар майдонҳои дохилӣ қадами устувор ба сӯи муваффақияти бештар аст. چی خیلی که ما میدونیم در مسابقه به دست آوردن جای یکم خیلی قیل می باشد و کدام آدمی که بسیارتر مهنت کرده است جای اول رو سزاوار می شود. من اولا رحمت خود را به استادم حلیمزاده جلال تشکر خود را می رسانم که این قدر روز با ما مهنت کرد و ما به یک روز رسیدیم. و در این مسابقه شهر دوشنبه من در وزن 50 کیلوگرم جای اول رو سزاوار شدم. در این مسابقه ما ملکه خود را ملکه بالا نشان داده، در دیگر مسابقه ها نیز کوشش میکنم که جای اول رو شد. дар маросими ифтитоҳи чемпионати шаҳри душанбе масъулини варзиши пойтахт, роҳбарони федератсияҳои шаҳриву ҷумҳуравӣ ширкат намуда зимни суханронӣ аз муҳимияти чунин чорабиниҳо ёдовар шуданд. таъкид шуд ки солҳои охир якҳарбаҳои шарқӣ дар тоҷикистон рушду нумӯ карда, шумораи зиёди насли наврас ба ин сабк машғул ҳастанд. каяк ҳамчун варзиши писандидаи ҷавонон ба ҳисоб рафта бо роҳандозии чунин чемпионатҳо метавон нуфузи онро боз ҳам болотар бурд. баргузории чорабиниҳои варзишӣ агар аз як тараф барои кашфи чеҳраҳои нав мусоидат кунад, аз ҷониби дигар ҷиҳати солимгардонии ҷавонону наврасон заминаи мустаҳкам мегузорад. тавре мо болотар ишора кардем, солҳоро маҷмӯъаҳои муосири варзишӣ дар пойтахт барои мураббиёну варзишгарон имкониятҳои мусоидро фароҳам овардааст. ҳамакунун намояндагони ин ришта дар ҳамкорӣ бо ниҳодҳои дахлдори соҳа боз ҳам нақшаҳои мушаххасро амалӣ мекунанд. خیلی که می‌بینید سالهای اخیر با دستگیری پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر محترم رستم امامعلی بسیارتر چنین تالارهای ورزشی ساخته ایستادند و ما نیز با یک روحیت بلند می‌خواهیم جوانهایی که هستند، نورسانی که هستند با ورزش مشغول کنیم و در همه مسابقه‌ها اشتراک کنند، همیشه وطندوست و پرچمبردار ملت باشند. то соли 2000 каяк яке аз машҳуртарин навъи варзиш дар ҷаҳон ба ҳисоб рафта, чемпионатҳои ҷаҳон ва дигар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ хеле зиёд баргузор мегардид. ҳоло ҳам миёни насли наврас маҳбубияти зиёд дорад. дар чемпионати мазкур ҳузури зиёди мухлисон ва дастгирии онҳо ба варзишгарон нерӯи дигар мебахшед. аксари иштирокчиёни чемпионати шаҳри душанбе ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошанд, ки чунин рақобатҳо боиси таҷриба гирифтани онҳо мешавад. من در تالار ورزشی کلوب دینامیت مشق تمرین میکنم. استادی خیسام باشد و استادی خاتم. البته هر یک ورزشگر وقتی که میدان میبرد با یک مقصد میبرد، چمپیون شدن میبرد. خیلی خوشحال هستم که به مقصد خودم رسیدم و جای اول را گرفتم. اکنون ما هم کوشش میکنیم که بیرون از دولت ما تاجیکستان با دیگر دولت ها رفته چمپیون جهان شویم.
Перед этим чемпионатом у нас прошел семинар, как быть рефери, как судить, за что баллы давать. Также сейчас произвели чемпионат, уже начали отсчитывать баллы, как отсчитывать. Сейчас у нас будут проходить супербои, уже более-менее чему-то обучились. Это мой первый чемпионат на самом деле. Вроде все хорошо получается, чтобы наши соперники, наши друзья не получили никаких травм. Все происходило честно и никто, чтобы никого не подсудил. Также это, конечно, для нас первый опыт, а в будущем и в дальнейшем будем стараться развиваться эти качества как бы в этой сфере. И чтобы на международных уже уровнях мы уже обучались и преподавали. Конечно, были ситуации, где тренера были недовольны, но мы считаем, что мы никого не подсуживали и были все честно абсолютно. агар ба аҳамияти чунин мусобиқаҳо таваҷҷӯҳ кунем, новобаҳсат чигунагии риштаи варзиш он метавонад барои насли наврас як воситаи хуби дорӣ ҷустан аз корҳои ношоям бошад. дар рӯй мебинем ҷавонону наврасони зиёде бо ангезаи қаҳрамонӣ дар майдон сабқат намуда ҳушу ёдашон танҳо барои муаррифии ватан мебошад. албатта барои ман имрӯз хеле қиин буд ва ман машқ карда дар ин ҷои якумро гирифтам. оянда мехоҳам ки бисёртар машқ кунам ва ба мусобиқаҳои ҷаҳонӣ равам. мусобиқа хеле хуб буд ва ҳама бачаҳо ба тайёрӣ омада буданд ва мо мехоҳем ки бисёртар ҳамин хел мусобиқаҳо шавад. чизи дигаре ки иштирокчиёнро бештар ҳавасманд мекард ин таваҷҷӯҳи ташкилкунандагони мусобиқа ба нафарони ғолиб буд. камарбандҳои қаҳрамонӣ ва ҷому дигар мукофотҳо барои беҳтаринҳо таъсис дода шуда буд ки ин паҳлӯи мусобиқа низ қобили таваҷҷӯҳ буд. чун бо собиқ варзишгарон ҳам суҳбат шудем, онҳо назари худро чунин баён карданд. мо аз наврасони замони худамон хоҳиш мекунем ки аз ин шароитҳо истифода баранд, чунки шукр кунем ки якум оромӣ аст, дуюм чунин толорҳои зебои варзишӣ бо тамоми шароитош барои мо муҳайё карда шудааст ва фақат меҳнат кунанд, ватани моро муаррифӣ кунанд ва Тоҷикистон ба пеш. тавре раиси федератсияи каяги шаҳри душанбе умарҷон одинаев мегӯяд, агар мо чунин мусобиқаҳоро зиёдтар гузаронем, ин ба манфиати кору ба суди варзишгарон хоҳад буд. яке аз таваҷҷӯҳи мо барои дастаи якачини шаҳри душанбе буд. мо чикале ки дидем дар ин мусобиқа варзишгарои нав, чеҳраҳои нав пайдо шуданд ва инҳо метавонанд дар дастаи якачин машқу тамрини худро давом дода ба мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ тайёрии хуб бинанд. чикале ки шумо медонед, мебинед ҷавонон ба ин намуди варзиш хеле омади рағбати зиёд доранд ва мо ин чизро эҳсос карда ин мусобиқаро ташкил кардем. албатта имрӯз ҳама иштирокчиёни чемпионати шаҳри душанбе оид ба каяк маҳорати арзанда доштанд, вале дар вазнҳои болои миёни калонсолон нерӯсанҷиҳо хеле диданӣ сурат гирифтанд ва он нафароне ки омодагиашон дар сатҳи даркорӣ баромонда шуда буд, тавонистанд ки соҳиби камарбанди қаҳрамонӣ шаванд.
Ну, у нас очень много международных соревнований, которые нас приглашают. Но мы стараемся ездить и показывать свой уровень К1. И у нас есть чемпионы тоже. И среди молодежи хотим, чтобы достигли этого цели. И будем стараться, чтобы наши спортсмены выступали на международных и азиатских играх по К1. ҳамакунун тамоми талошу муборизаи варзишгарон барои иштирок дар чемпионати мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ва баъдан баромадан ба сатҳи байналмилалӣ мебошад. воқеан ҳар боре ки дар чунин мусобиқаҳо варзишгарон самари меҳнати худро мебинанду соҳиби ҷоиза мегарданд ва боз ҳавасмандиашон бештар ба сӯи қуллаҳои баланд равона мегардад. در میدان دو بعد از این رقابت